бозор харидем ба хотири шунидан дар замини назди ҳавлинамон. насиб карда бошад иншоллоҳ мешинонем. намедонам чанд кило аст, падарам овардааст. 2 коробка шудан, насиб карда бошад ҳаминоро мешинонем. хуб, ана ин бошад заҳмати тобистонамон. тобистон маҳкам кардем. компоти олуча. дӯстони азиз, инҷо гармхонаи падарам аст. дар инҷо лимон дорем ва инчунин укроп шондагӣ ҳастем. дар ин килонкаи дуюм лимонтай ба хотири сармо набарад падарам 2 қабата килонка кард. ана мо аиҷа укробу гашнич мечинем. петрушкаам будааст инҷа. ба ҳамроҳи салати мо танҳо укроб лозим аст ва гашнич. гашнич кам аст. бигзорам укробчиам беҳтарай. хуб, насиб карда бошад аз аиҷа мерам камтар салати сабзигӣ мекунем. хуб дӯстони азиз, инҷо ман ҷои чӯхона омадам. дар инҷо мо тапак дорем ва чӯ барои алов кардан ва гарм шудани хонаҳо мо аз тапак ва чӯ истифода мебарем ва албатта ангишт. хуб, ҳозир мо аиҷа чӯ гирифта меравем дар хона алов мекунем. насиб карда бошад. хуб, рафтем. дӯстони азиз, модарам айни ҳол дар хона нест, ба маркази ноҳия рафтааст. нав занг зад, аз ман хоҳиш кард ки камтар зардолитар кунам, ба хотире ки худ бемории дил дорад. ба ҳамон хотир чунин модарам он кас гуфт ки 10 донатар кун. ман 12 дона гирифтам, шустам, тоза кардам ва акнун насиб карда бошад ҳозир об мерезем. оби ишомадагӣ. хуб, акнун даҳнаашро гузошта мемонем то омадани модарам ранг мегирад. меравем аз пайки дигар кор. хуб, дӯстони азиз, мошони мо дар ҷа қати Оишабону бозӣ кардесаст. нигоҳ кун. хел накун. ва мо айни ҳол ба назди гову мол омадем. дар мо соат аллакай 11:20 шудааст. дӯстони азиз, салати ман аллакай тайёр шуда истодааст. бо ҳамин видеои имрӯзаи худро ба поён мерасонем. ташаккур барои тамошо. саломат бошед.